қисми дуввум. об ашёҳое ки равону тағйирёбанда ва баённашавандаанд. Румӣ. Куния. 15 октябри соли 1244. моҳи мунири тобон чун дурдонаи бузург дар осмони тор буд. аз ҷога бархоста ба тиреза нигаристам ки ба ҳавлии нурӣ моҳ рехта кушода мешуд. мутаассифона ҳатто ин манзараи дилфиреб тапиши дил ва ларзишро дар дастонам ором накард. афандӣ, шумо рангпарида менамоед? боз ҳамон хоб? бичирозанон пурсид ҳамсарам. об биёрам? кӯшидам вайро ором созам. бигзор хоб равад. ба ҳар ҳол ҳеҷ ёрие расонда наметавонад. хобҳо як ҷузъи ҳаётам маҳсуб ёфта бо хости худо ба ман зоҳир мешаванд. бар илова бояд сабабе бошад, меандишидам ман. чаро муддати 40 шабона рӯз танҳо як хобро мебинам? оғози ин хоб пайваста якхела набуд. ҳарчанд шояд ин ман ба он ҳар дафъа аз он тараф ворид намегардидам. гоҳо худро ғарқи мутолиаи қуръон дар ҳуҷраи гилем густурда ки ба назарам шинос менамуд, лек ҳеҷ гоҳ пеш он ҷо набудам, медидам. рӯбарӯям дарвеши қадбаланди хароб бо қомати рост ва чеҳраи пӯшида менишаст. ӯ дар даст шамдонро бо 5 шами фурӯзон медошт. рӯшноӣ басанда буд ки ман хонда тавонам. андак пас сарамро боло бардошта хостам ба дарвеш фаҳмонам ки мутолиа дорам ва танҳо дар ин маврид бо даҳшати хеш дарк намудам ки он шамдон не, дасти одамист. ӯ дар пешорӯям дасти худро медошт ки ҳама панҷаҳояш фурӯзон буданд. маро воҳимазир кард. дар ҷустуҷӯи об ба атроф дида духтам. либосамро ба дар карда дарвешро пӯшондам то шӯларо хомӯш созам. ҳине ки онро бардоштам, дарвеш ғайб зада ба ҷояш шами фурӯзонро гузошта буд. пас он дарвешро дар тамоми хона ҷуста ҳар кунҷро аз назар гузарондам. ба ҳавлӣ ки он ҷо садбаргҳои зарди равшан шукуфон буданд, давида баромадам. ман ӯро фарёд доштам, лек дар ҳеҷ ҷо наменамуд. баргард дӯстам, куҷо пинҳон шудӣ? билохира гӯё ҳиссиётам маро водор карда бошад ҷониби 4 роҳ гирифтам. поён ба оби сиёҳ нигоҳ афкандам. дар оғоз чизе дида нашуд. сипас моҳ баромаду дидам ки аз таги чоҳ 2 чашми сиёҳи пуранду ба ман нигоҳ доранд. ӯро куштанд! дод зад касе дар наздикӣ буда. шояд ин ман будам. мумкин дар ҳолати дарди зӯровар худам дод задам. ман фарёд доштам. то даме ки ҳамсарам маро ба оғӯш гирифта сахт ба худ ҷафз накард ва оҳиста мепурсид. афандӣ, боз ҳамон хобро дидед? вақте кера хуфт, ман рӯи ҳавлӣ баромадам. дар вуҷудам эҳсосе буд ки гӯё хоби дидам даҳшатноки ҳақиқӣ ва бо ман аст. шаб ором буд. ҳангоми дидани чоҳ дар баданам мурғак давид. лек ба ҳар ҳол наздаш нишаста гӯш доштам ки чӣ тавр боди шабона барги дарахтонро бо меҳр меҷунбонад. дар чунин маврид доим маро андӯҳ фаро мегирад. сабабҳояш бароям номаълум. охир ҳаёти ман пур аз воқеот буда, шодам ки ҳама чиз бароям азиз аст. дониш, накӯкорӣ ва имкони ба одамон ёрӣ расондан то офаридгорро дарёбам. тӯли 38 соли ҳаёт аз худованд аз он чӣ талаб доштам бештар ҳадияҳо гирифтаам. ман ихтисоси ҳуқуқ ва воизиро омӯхта ба илми эҳсоси муқаддас, яъне донише ки анбиёву орифон ва бузургон дороянд, мушарраф гардидам. бо дастури падар аз устодони беҳтарини замона таълим гирифта сахт заҳмат мекашидам. бовар доштам ки худованд ба зиммаам вазифаи муайяне вогузоштааст. устоди кӯҳансоли ман
саид бурҳониддин аксар вақт мегуфт ки ман писандидаи худовандам, зеро ба уҳдаам вазифаи ифтихории паёмҳои ӯро миёни мардум паҳн намудан, мардуми ӯро барои фарқи дурустро аз нодуруст ёрӣ расондан вогузошта шудааст. солҳои зиёд дар мадраса ба таълим машғулам. бо уламои дигар суҳбат намуда шогирдонамро ёрӣ мерасонам. худи илми фиқҳ ва ҳадисро омӯхта, ҳар рӯзи ҷумъа дар масҷиди аз ҳама калони шаҳр дар намози ҷумъа пеш медароям. кайҳо ҳисоби шогирдони худро гум кардаам. хуш аст шунидани гуфтори одамон ки ҳунари воизии ман ҳаёти мардуми бешуморро тағйир додааст, маҳз он замоне ки онҳо ба ёрӣ сахт эҳтиёҷ доштанд. ҳамчунин ба оилаи азизу тифоқ ва дӯстони накӯкор сипосгузорам. ҳаргиз дар рӯзгор ва қашшоқӣ азият накашидаам. аз даст додани ҳамсари аввал бароям хеле дардовар буд. фикр доштам ки дигарбора оиладор нахоҳам шуд. ба ҳар ҳол оиладор шуда бо шарофати ҳера дубора муҳаббат ва хушиҳои рӯзгорро эҳсос намудам. ҳарду писаронам кайҳо ба воя расида доимо ба ҳайрат меафтам ки табиатан чӣ тавр аз ҳам тавофут доранд. онҳо чун ду донаи паҳлӯи ҳам ба як замин киш шудаю якхела бо нури офтоб гарм шуданд, лек аз ҳам тамоман фарқ мекунанд. ман бо онҳо ба ҳамчунин духтархондам фахр дорам ки беҳад боистеъдод аст. хулоса ман одами хушбахтам, ҳам дар ҳаёти шахсӣ ва ҳам ҳаёти ҷамъиятӣ. пас чаро дар ботинам холигӣ эҳсос дорам ки рӯз то рӯз душвор мегардад, чун бемори ботинамро хӯрда дар куҷое ки набошам дунболгирӣ ман аст. он ба муши орому баднафс шабоҳат дорад. шамс. куния. 17 октябри соли 1244. бе ягон сабаби муҳими беруна назди дарвозаи шаҳри ношинос боз истодам. танҳо баҳри таъзим овардан ба бузургони зиндаю мурда, шиносу ношиносаш. дар ҳаёт дуои неки бузургони макони навро нагирифта ҳаргиз ба он ҷо қадам намегузорам. фарқ надошт ки он макон ба мусулмонон, насрониён ё яҳудиён тааллуқ дорад. бовар доштам бузургон берун аз доираи фарқият гузоштани одамӣ меистанд. эшон ба ҳама тааллуқ доранд. ҳамин тавр бори аввал кунияро дида коре кардам ки доимо ба ҷо меовардам. аммо кори ғайри чашмдош рух дод. ба ҷои дуои неке ки ҳар дафъа эшон ба ҷо меоварданд хомӯш буданд, чун тахтасанги болои қабр. дубора онҳоро овоз додам, ин бор баландтар, ба он хотир ки мабодо маро нашунаванд. дар посух боз хомӯшӣ. пас дарк намудам. эшон ҳамаро мешунаванд. танҳо намехоҳанд дуои хешро бароям бидиҳанд. ба ман бигӯед, гуноҳи ман чист? пурсидам аз шамол, то ин ки он суоламро ба нафарони тааллуқ дошта расонад. андак пас шамол посухро ҳамроҳи худ овард. эй дарвиш, ту дар ин шаҳр ду канорро меёбӣ: муҳаббати пок ва бадбинии софро. мо туро огоҳ месозем. агар боисрор бошӣ, пас аз рӯи таваккалу хавфи хеш амал намо. огоҳ намудан лозим набуд, гуфтам ман. агар муҳаббати покро вохӯрам, бароям кифоя аст. инро шунида бузургони куния ба ҳар ҳол бароям дуо доданд, вале намехостам дарҳол вориди шаҳр шавам. зери дарахти балут нишаста, то даме ки асп алафҳоро канда мехӯрад, аз дур намудани биноҳои шаҳрро тамошо доштам. манораҳо зери нурҳои офтоб чун шишапораҳо дурахш доштанд. ҳар дафъа сагҳо акоз задаю харон ҳам гос мекашиданд. кӯдакон хандида, тоҷирон дод мезаданд. овозҳои муқаррарии ҳаёти шаҳрӣ. аҷиб, чӣ гуна шодию андӯҳ паси дарҳои пӯшидаю тирезаҳои панҷарадор нофтааст. чун дарвеши оворагард ҳис намудам ки
дар остонаи соли нав каме аз худ бехудам. лек дастури дигари муҳиме пеши рӯ омад. сай намо, ба монеаҳо ки пеши роҳат меоянд муқовимат накун. бигзор ҳаёт ба минволи худ идома ёбад. ғам махӯр ки ҳаётат тағйир ёфтааст. аз куҷо донӣ ки рӯзгори гузашта аз оянда беҳ бошад? ассалому алайкум. нидои дӯстонаи овози касе маро аз олами андешаҳо берун овард. баргашта деҳқонеро бо мӯйлабҳои овезон дидам. ӯ савори аробаи равон буд ки наргови пӯсту устухон кашолааш дошт. ба назар чунин мерасид ки ҳар лаҳза чорпои бечора афтида ҷон ба ҷаббор месупорад. ва алайкум ассалом. худованд туро ба роҳи рост ҳидоят намояд, посух додам ман. чаро ин ҷо танҳо нишастаӣ? монда шудӣ? мехоҳӣ ба ту ёрӣ расонам? ман табассум намудам. ташаккур. аз он ки чорпои туро азоб диҳам, беҳтараш пиёда меравам. вайро пас назан. хафа шуда овоз дод деҳқон. шояд он пир шудаю нотавон аст, лек ҳоло ҳам дӯсти беҳтарини ман ҳисоб меёбад. суханони деҳқон маро ба худ овард. барҷаста аз ҷо хестаму ба вай таъзим намудам. чӣ тавр ман як ҷузъи олами офаридгор ба худ раво дидам ки ба офаридаи дигари ӯ беэҳтиромӣ зоҳир созам, хоҳ одамӣ бошаду хоҳ ҳайвон. узр аз тую чорпоят, гуфтам ман. хоҳиш, маро бубахшед. сояи нобоварӣ дар чеҳраи деҳқон ҷилва андохт. муддате бо чеҳраи беифода гӯё меандешид ба ҳолаш механдидам ё не истод. ҳаргиз чунин набуд, гуфт вай. гӯё бедор шуда бошад. табассуми нарме ҷониба афканд. ҳеҷ кас назди нарговат узр напурсида буд? бале, ин ҳам. лек ман фикр доштам ки ҳеҷ гоҳ касе аз худам узр напурсидааст. аслан худи ман узр мепурсам. ҳатто дар ҳоли нисбатан беадолатӣ зоҳир месозанд. билохира ба ҳар ҳол ман узр мепурсам. суханони ӯ маро ба риқат овард. қуръон мегӯяд ки ҳар яки мо дар алоҳидагӣ бо як ба беҳтарин шакл офарида шудаем. ин яке аз дастурҳост. пас изҳор доштам ман. чӣ гуна дастур? пурсид деҳқон. худованд бо худ банд аст. ҳар як мавҷудоти одамӣ ин эъҷози офаридгор ба он пайваста ҷониби мукаммалшавӣ дар ҳаракат аст. мо ҳама офаридаҳои анҷом наёфтаи вай буда ташна ва интизори анҷомёбием. худованд аз болои ҳама дар алоҳидагӣ кор мебарад, зеро одамӣ аз сари беҳамтои ҳунарманди нотакрор маҳсуб ёфта ҳар як ҷузъи он барои ҷомеа муҳим аст. шумо ҳам ин ҷо барои шунидани вазъ омадаед? бо ҳисси кунҷковӣ пурсид деҳқон. аз афташ барои шунидан одамон меоянд. ӯ одами машҳур аст. дилам дар қафаси сина ба бозӣ даромад. фаҳмидам дар бораи кӣ сухан меравад. ба ман фаҳмон, дар суханҳои румӣ чӣ чиз ғайриоддист? деҳқон хомӯшона ба осмон нигоҳ афканд. шояд фикрҳояш дар кимкуҷои дур ё умуман сайр надоштанд. ман аз деҳа омадам ки он ҷо зиндагӣ душвор аст, ниҳоят гуфт вай. аввал гушнагӣ, баъд муғулҳо. онҳо тамоми деҳотро дар роҳи худ сӯзондаю ғорат мекарданд. баъзи шаҳрҳо боз ҳам бадтар буд. муғулҳо ерзурум, сивас ва қайсариро ба тасарруфӣ дароварданд. тамоми мардонро сар буридаю занонро бо худ бурданд. ман на манзил, на ҳамсарамро аз даст додаам. аммо чизеро бой додам ки дигар лаҳзаи хушнудӣ надорам. ин ба румӣ чӣ дахл дорад? пурсидам ман. деҳқон нигоҳашро ба наргоф афканда як маром такрор кард. ҳама мегӯянд, ҳамин ки суханҳои румиро бишнавӣ, аз ғаму андӯҳ якбора халос шудан мумкин. шахсан мепиндоштам ки бо андӯҳ набояд мубориза бурд,
баръакс вонамуд сохтан одамонро хушбахт мегардонад. ҳақиқат бошад андӯҳгин. чаро ҳамроҳат ба куния наравам? ба ҷои он пурсидам ман. ту бароям дар бораи румӣ нақл мекардӣ. аспро ба ароба баста паҳлӯи деҳқон ҷо гирифтам. бо хушнудӣ ҳис намудам ки барои наргов бори иловагӣ заҳмате надорад. ҳамоно яккамарому оҳиста по мегузошт. деҳқон ба ман нон ва панири бузӣ пешниҳод кард. мо таом хӯрда бо ҳам суҳбат доштем. ана ҳамин тавр зери нурҳои офтоби дурахшон дар осмони кабудфом ва нигоҳи бо диққати бузургони шаҳр вориди куния шудам. хайр, хуш бош, дӯсти азиз. гӯён аз ароба ҷаста аспи худро низ раҳо намудам. бовар аст ҳангоми ибодат боз во мехӯрем, ҷавоб дод деҳқон. ман барои хайру хуш даст ҷунбондам. худо хоҳад. бисёр мехостам ба ибодат равам. охир орзуи деринам шиносоӣ бо румист. лек дар ибтидо ба ҳар ҳол хостам каме дар шаҳр сайру гашт намуда бишнавам ки мардум нисбати ин таблиғгари маъруф чӣ мегӯянд. мехостам ба ӯ бо чашмони бегона, неку бад, дӯстдору бадбин бингарам, пеш аз он ки бо чашмони хеш ӯро бинам. ҳасани гадо. куния 17 октябри соли 1244. чунин покшавиро азобҳои муқаддас номидан комилан беақлист. ман махав ҳам ба мурдагону ҳам ба зиндагон бегонаам. модарон бо панҷаи даст маро нишон дода фарзандони бесари хешро метарсонанд. наврасон бошанд, ҷонибам санг мепартоянд. косибон маро пеш мекунанд. мабодо ягон бало ба сарашон наорам. занони ҳомила аз ман ҳазар доранд, то тифли ҳанӯз назодаашонро чашм накунам. одамон худ намедонанд ва намефаҳманд ки худ мекушам аз эшон дур бошам. сароғоз пӯст иваз шуда сиёҳтобу ғафз мегардад. пасон дар зонувон, китфону дастон чун дар беҳҳои гуногун ҳаҷм ва монанд ба рангҳои тухмҳои бӯ гирифта доғҳо пайдо мешаванд. дар ин муддат бадан сахт сӯхтаю сахт азоб медиҳад. ба тадриҷ даргузашта пасон ба он одат карда мемонӣ. дар беҳҳо калон ва дар онҳо варамҳои баднамо пайдо мешаванд. бо мурури вақт дастон шабеҳи анбур мегарданд. чеҳра ба андозаи шинохта нашаванда тағйир меёбад. акнун ки умрам ба поён мерасад, чашмонам дигар пӯшида намешаванд. ашку оби даҳон беист равон аст. кайҳост ки нохунҳо дар панҷаҳо вуҷуд надоранд. аҷиб ки мӯй дар сарам боқист. аз ин хотир маро хуштоле шумурдан нашояд. шунидам ки дар аврупо махафҳоро аз паси деворҳо ба шаҳр воридшавӣ намемонанд. ин ҷо дар шаҳр моро иҷозати зист доданд. танҳо бо зангула аз омадани хеш атрофиёнро огоҳ бояд кард. боз иҷозат доданд гадоӣ намоем. аз афташин бад нест, вагарна аз гушнагӣ мурдан мумкин. мо пайваста ё гадоӣ мекунем ё ибодат. гумон аст офаридгор ба мо мароқи ҷиддӣ зоҳир созад. лек бо кадом сабаби номаълуме одамо мепиндоранд ки маҳз чунин аст. пас ба мо нафрат дошта боз маҷбуранд ба мо муроҷиат намоянд. аз баҳри беморон, мӯйсафеду маъюбон моро киро намуда мехоҳам барояшон дуо кунем. барои ин пули зиёд ва таоми хуб медиҳанд. дар кӯчаҳо бо махавҳо бадтар аз сагон муносибат доранд. лек дар манзили одамӣ бо моён чун шоҳ муносибат мекунанд. вақте барои ибодат маро киро мекунанд, бо сари хам якчанд калимаҳои арабии номаълумро такрор мекунам. гӯё машғули суҳбат ба худовандам. чизе ки метавонам ин вонамуд сохтан аст. зеро гумон надорам худованд маро шунавад. асос нест то ба ин бовар намоям. гадоӣ чандон даромаднок нест. ба ҳар ҳол бо ин тарз барои зистан хӯрданӣ дарёфт карда метавонам. беҳтарин рӯзи ҳафта барои гадоӣ ин ҷумъа маҳсуб меёбад. танҳо дар моҳи рамазон не,
зеро дар моҳи рамазон бе ин ҳам серу пур гаштан мумкин. рӯзи охири моҳи рамазон бошад, пули бисьёр кор карда метавонем. дар ин рӯз ҳатто мумсикон пули хуб медиҳанд то барои гуноҳҳояшон дуои хайр кунем. соли як бор одамон аз мо рӯ наметобанд, баръакс худашон онҳоро меҷӯянд. ҳар қадар бадбахт бошад, ҳамон андоза беҳтар. дар ин рӯз саъи шаҳриён барои саховатмандӣ то ҳаддест ки хайри эшон на танҳо беандоза аст, балки моро сидқан дӯст ҳам медоранд. имрӯз ҳам сердаромад хоҳад буд, зеро румӣ хутбаи рӯзи ҷумъаро қироат мекунад. масҷид аллакай пур аз одам. нафароне ки дар дохил ҷо наёфтанд, дар саҳни ҳавлӣ нишастанд. беҳтарин вазъ барои пулкоркунии гадоёну кисабурон. онҳо дар ин ҷо миёни издиҳоманд. дар муқобили даромадгоҳи масҷид ба танаи дарахти фарқ такязанон ман низ ҳузур дорам. ба машом аллакай бӯи боронӣ бо накҳати каме омехтаи боғҳои дур мерасад. пешам косаест. хилофи аксар ҳампешаҳоям ҳаргиз чизе намепурсам. махавро набояд нолидан. ба бофтани ҳар гуна қиссаҳо аз рӯзгори душвори хеш ё вазъи саломатии бад. во намудани чеҳра кифоя аст. ҳазорҳо сухан иваз шавад. аз ин хотир чеҳраамро кушода хомӯшона мешинам. соате пас даруни коса чанд адад танга мехобад. ҳама мисин ва судашуда. маро бошад ёди тангаи зарин ки рамзи офтобу шер ва моҳи навро ифода месозад ғусса медиҳад. аз он давре ки марҳум аловиддин кайқубод гардиши озоди пулҳоро иҷозат дод, тангаҳои ҳокимони қоҳира ва хилофати бағдод қатори дигар пулҳо ба муомила даромаданд. дар бораи флоринаи итолиявӣ ҳоҷати гап ҳам нест, чун ҳукуматдорон онҳоро қабул доштанд. гадоёни шаҳрӣ ҳам аз қатор намонданд. ҳамроҳи тангаҳо ба зонуям чанд дона барги фарқ афтод. фарқ баргҳои сурху зарини худро меафшонд. гӯё дарахт ба ман садақа медод. ногоҳ бароям аён шуд ки ману дарахт умумияте дорем. дарахт тирамаҳон баргҳояшро афшонда мефаптад. ба шабеҳи махав аст ки дар давраи охири беморӣ узвҳояшро аз даст медиҳад. ман чун фарқ будам, пӯсти ман, узвҳоям, чеҳраам ҳама мерехт. ҳар рӯз ҷузе аз узвҳои баданамро аз даст медодам. лек бо фарқ аз дарахт барои ман дубора баҳор нахоҳад шуд. он чизе ки аз даст медиҳам, абадан медиҳам. ҳине одамон ба ман дида медӯзанд. онҳо намебинанд ки ман чӣ гуна будам. онҳо чизеро мебинанд ки аз даст додам. тангаро ба коса бо як чолокии шадид мепартоянд. мекӯшанд нигоҳашон бо ман во нахӯрад. гӯё аз нигоҳам гирифтори вазъи ман мегарданд. барояшон бадтар аз дузду қотилам. ҳарчанд амалҳои ҷинояткорон зишт ҳам бошад, онҳо намекӯшанд ки гӯё ноаён бошанд. бо мурури вақт ман дарк намудам. онҳо ба ман нигариста маргро мебинанд. ана чӣ онҳоро метарсонад. марге ки хеле наздик ва хеле баднамост. ногоҳ издиҳом саросима шуд. шунидам касе фарёд кашид. ӯ меояд! ӯ меояд! румӣ савори аспи сафед чун шир наздик меомад. ӯ камзули зебои ранги қаҳрабо бо баргҳои зарин ва дурдона духта шуда ба бар дошт. бо виқор ва рост менишаст. хиратманд ва асилзода ба назар мерасид. аз қафояш издиҳоми ҳаводоронаш гом мехонданд. вай на чандон ба олим, балки ба ҳоким, фармонравои обу оташ, шамолу замин шабоҳат дошт. ҳатто аспи ӯ низ баланду бовиқор буд. гӯё дарк мекард кашондани чӣ гуна одам барояш насиб гаштааст. тангаҳоро аз коса чида сарамро пӯшондам. танҳо ними рӯямро кушода монда вориди масҷид шудам. дар дохил одамон паҳлӯи ҳам зич меистоданд. хеле дамгир буд. бобати ба ҷой нишастан ҳоҷати гап ҳам нест. лек дар вазъи махав тарафи хуб низ мавҷуд аст. ман метавонам барои худ ҷой ёбам, зеро касе паҳлӯям будан намехоҳад. бародарон,
сухан оғоз кард Румӣ бо овози гуворо. Коиноти беканор ба андешаи дар бораи хурдӣ ва назарногириямон моро водор месозад. Шояд нафароне аз байнамон ёфт шуда пурсанд: бо чунин маҳдудият чӣ гуна аҳамият метавонам барои Худованд дошта бошам? тавре мефаҳмам ин суол бисёриҳоро ташвиш медиҳад. дар хутбаи имрӯза мехоҳам якчанд посух ба он диҳам. дар қатори аввал ду писари Румӣ, Султон валади зебо ки мегӯянд ба модари маҳрумаш хеле монанд аст, ба Аловиддин бо чеҳраи серҳаракат ба чашмони ба таври ҳайратангез маккор меистоданд. дар ҳол аён буд ки бо падари хеш фахр доранд. фарзандони одам ба дониши бузурге сарфароз шуданд ки на замин ва на осмон ба он қодир аст. идома дошт Румӣ. ана барои чӣ дар Қуръон гуфта шудааст: ӯ барҳақ донишро ба замину осмон ба кӯҳҳо пешниҳод кард, лек аз тарс бардӯш нагирифтанд ва танҳо одам онро ба уҳда гирифт. Румӣ каме ғайриоддӣ сухан мегуфт. танҳо одамони донишманд ин гуна ҳарф мезананд. пас он дар бораи Худованд сухан оғоз кард. гуфт ки офаридгор на дар осмонҳо, балки дар паҳлӯи ҳар яки мост. он чизе ки аз ҳама беш моро ба Худованд наздик мегардонад, ин ранҷу азоб аст, изҳор дошт Румӣ. доимо дастони шумо кушодаю пӯшида мешаванд. агар чунин набошад, пас онҳо карах шуда мемонанд. ҳар ду daстони шумо дар шакли мукаммал бо ҳам мутобиқ ва ҳамоҳанг чун болҳои паррандагон мебошанд. ҳузури дарк нашавандаи Худованд дар ҳама гуна ҳаракати ночиз ҳам аён аст. дар аввал гуфтаҳояш бароям писанд буд. дилам гарм шуд. лек каме пас чунон мавҷи нофаҳмӣ вуҷудамро фаро гирифт, ки ҳатто нафас гирифтан бароям душвор гашт. Румӣ дар бораи ранҷу азоб чӣ медонад? ӯ дар оилаи одамони наҷиб тавлид ёфта, мероси гаронеро соҳиб шудааст. ҳаёт ҳаргиз ба вай пӯш нагардондааст. бароям маълум буд ки ҳамсари аввалашро аз даст дода, лек бовар надоштам андӯҳи зиёд дида бошад. вай дар даҳон қошуқчаи нуқрагин ба дунё омада, дар доираи одамони иззатманд ба воя расидааст. назди олимони маъруф таълим гирифта ӯро дӯст медоштанд. эркаю писанди ҳамагон буд. пас чӣ тавр ҷуръат дорад дар бораи ранҷу азоб ҳарф занад? чаро Худованд чунин беадолатиро раво мебинад? ӯ ба ман дарду ранҷ, қашоқӣ ато фармуд. ба Румӣ бошад сарвату комёбӣ ва хиратмандӣ. бо чунин нуфуз ва шаҳомати султонӣ гӯё ба ин олам, хусусан ин шаҳр тааллуқ надошт. ман маҷбурам чеҳраамро пинҳон созам, то одамон натарсанд. ӯ бошад чун санги гаронарзиш дурахш дорад. аҷиб, агар дар ҷои ман бошад чӣ кор мекард? оё ба сараш бори андешаи афтодааст, ки мабодо аз баландии шаҳомати хеш афтода монад? тасаввур карда метавонад, ки раъди маърака будан чӣ гуна ҳол аст? ҳатто барои як рӯз. агар Худованд сарнавишти маро ба ӯ насиб мекард, пас чунин бузург шуда метавонист. ва ман дарк намудам, ки фарқ байни ману вай чандон зиёд нест. хашми ман то раф афзуда мафтунии дар ибтидо ҳис намудаамро мерабуд. бо алам ва андӯҳ дар ботин аз ҷо бархоста масҷидро тарк намудам. одамон ҳайрон ба ман нигоҳ доштанд. намефаҳмиданд чаро аз хутбае ки ҳама муштоқи шунидани он мебошанд бенасиб мемонам. шамс, куния, 17 октябри соли 1244. пас аз ҷудоӣ бо деҳқон дар маркази шаҳр танҳо мондам. қарор додам пеш аз ҳама паноҳгоҳе барои худ ва асб ёбам. дар корвонсарой бароям 4 ҳуҷра пешниҳод гардид. аз ҳама оддияшро интихоб кардам. бароям курпачаи болопӯш кифоя буд. ҳамчунин чароғи равғании доимо фишос зананда ва хишти дар офтоб сурхшуда, ки чун болишт истифода барам. илова бар он, аз тирезаи ҳуҷра манзараи шаҳр то таги теппаҳо хеле назаррабо буд.
чунин кори аввалин дараҷаро ба итмом расонда ба сайри кӯчаҳои шаҳр баромадам. омезиши дину оинҳо касро ба ҳайрат меандохт. дар роҳ лӯлиҳои ромишгар, сайёҳони араб, зоирони аврупоӣ, тоҷирони яҳуд, косибони форс, роҳибони бутпараст, дарбозҳои чинӣ, ҳиндувони ромкунандаҳои морҳо, соҳирони зардуштӣ, файласуфони юнонӣ вомехӯрданд. дар бозори фурӯши ғуломон ба занҳои пӯсташон чун шир сафед ба хоҷасаройҳо диққат зоҳир намуданд. дар бозор ҳамчунин сартарошони овораро ки хун ҳам мегирифтанд, фолбинҳоро бо пуфакҳои шишагӣ, соҳирони оташфурӯбандаро дидам. зоирон ҷониби байтулмуқаддас роҳ мепаймуданд. овораҳо тавре огаҳӣ ёфтам сарбозони гурезаи салибдорон маҳсуб меёфтанд. зеро гуфтори забонҳои венетсиянӣ, фаронсавӣ, саксонӣ, юнонӣ, форсӣ, туркӣ, курдӣ, арманӣ, яҳудӣ ва боз забонҳои дигар ки онҳоро нафаҳмидам шунида мешуд. новобаста ба фарқиятҳои зиёд ҳамаи ин одамон таъссуроти якхелаи номукаммалӣ мегузоштанд. гӯё кори устод дар миёна афтода ба ҳар кадоме чун асари нотамом мондаанд. шаҳр вавилонро мемонд. ҳама доим дар ҳаракат буд. миёни ин ҳама бенизомиҳо истода ба одамони атроф назаркунон боз як дастури зарин ба ёдам расид. дӯст доштани худованди яккаву ягона ва пок кори саҳл аст. лек дӯст доштани одами мирандаро бо ҳама каму костааш корест душвор. дар хотир доред, одам медонад ки ба дӯст доштан қодир аст. ҳеҷ хираде бе дӯстдорӣ набувад. агар мо офаридаи худовандро дӯст надорем, пас ба таври ҳаққонӣ дӯст доштану дарки фаҳмиши ӯро нахоҳем дошт. миёни кӯчаҳои борик гардиш доштам. он ҷо косибони гуногунсол дарони устохонаҳои танги хеш заҳмат мекашиданд ва дар ҳама ҷо мардум дар боби румӣ ҳарф мезад. аҷиб, бо чунин маъруфият вай худро чӣ тавр ҳис мекунад? оё ин вазъ ба мани ӯ таъсир мерасонда бошад? ғарқи андешаҳо аз масҷиде ки румӣ вазъ мегуфт дур рафтам. ба тадриҷ шаҳр тағйир меёфт. дар қисмати шимол манзилҳо нисбатан фарсудаю девораҳои атрофи боғот қисман вайрону кӯдакон баландовоз ва беқарор буданд. бӯйҳо низ тағйир ёфта тунд ба машом мерасид. ин ҷо бӯи сирпиё сахт эҳсос мегашт. билохира ба кӯчае афтодам ки дар осмон се бӯй ба ҳам омезиш ёфта буд: арақи бадан, атру шаҳват. дар охири кӯчаи сангфарш хонаи нимвайрона бо пояҳои бамбукӣ ва бомаш алафпӯш меистод. назди хона якчанд зане нишаста бо ҳам сухан мегуфтанд. фаҳмиданд ки ба онҳо наздик мешавам, кунҷковона ба ман дида духтанд. ё ба ҳайрат афтоданд, ё шод шуданд. ман ба боғ мароқ зоҳир кардам. он ҷо садбаргҳои гуногунранг шукуфта буданд. бароям ғалатӣ намуд ки кӣ онҳоро нигоҳубин дорад. посух гирифтанам чандон тӯл накашид. ба боғ баробар шудам, пас дар хона во шуда ба айвонча зане давида баромад. қомат баланд, бо занахдони вазнин ва бағоят ғафз. ҳине чашмонашро нимпушт кард. онҳо дар чинҳои равған ғайб заданд. дар лаби болоӣ хати мӯйлабчаҳои борики сиёҳро ҳис намудам. ба ман каме вақт лозим омад то сарфам равам. наздам ним зан, ним мард меистод. чӣ лозим? бо шубҳа пурсид ин махлуқ. чеҳрааш пайваста тағйир меёфт. гоҳ чеҳраи мард буду, гоҳо чеҳраи зан. худро муаррифӣ намуда пурсидам ки ӯ чӣ ном дорад. лек занмард суоли маро сарфи назар кард. ин ҷо бароят макон нест. даст афшонд ӯ. гӯё пашае бошам ки мебоис пеш кард. барои чӣ? намебинӣ ки ин ҷо фоҳишахона аст? магар ту дарвеш нестӣ ки барои фирефтаи айши дунё нашудан қавл додаӣ? одамон гумон доранд ман дар гуноҳ ғутидам, лек ман хайр мекунам. ҳамин ки моҳои мубораки рамазон даромад, дарҳоямро мепӯшам ва акнун туро наҷот медиҳам. аз мо дур бош. ин ношоистатарин макон дар ин шаҳр аст.
ношоиста аз дарун аст, на аз берун. эътироз намудам ман. қонун чунин меҳисобад. ту чиҳо мегӯӣ? қарқар кард занмард. дар бораи яке аз 40 дастур кӯшидам фаҳмонам ман. ифлосӣ дар ботин аст. боқӣ ҳама ба осонӣ пок мешавад. танҳо як навъи ифлосист ки бо об пок нашояд. ин доғи бадбинӣ ва таассуб аст ки ботинро мехӯрад. ту метавонӣ баданро бо парҳезу гуруснагӣ пок намоӣ. танҳо муҳаббат метавонад дилатро пок созад. шумо дарвешҳо аз худ беҳуқудед. инҷо ҳар гуна мизоҷон меоянд, аммо дарвешҳо танҳо агар қурбоқаҳо риш бароранд, агар туро иҷозати ворид шудан диҳам, худованд инҷо ҳамаро ба замин баробар месозад ва моро нафрин мекунад барои аз роҳ задани одаме ки худро ба ӯ бахшидааст. худро дошта натавониста кардам. ба сарат аз куҷо ин гуна фикрҳо афтодааст? гумон мекунӣ ки офаридгор ба ҷаҳлу шоихиратаб аст ки аз осмонҳо моро назорат дорад. мехоҳад ба мо қурбоқаю санг партояд агар чизе мақбулаш набошад. кадбонои фоҳишахона мӯйлабҳояшро тоб дода бо чеҳрае гирифта сӯям дида дӯхт. ташвиш накаш, гуфтам ман. танҳо садбаргҳоят бароям писанд афтод. ҳана гап дар куҷо? ин кори яке аз духтарони ман аст. садбарги биёбон. ӯ ҷониби зани ҷавон ки байни дигар сокинони ин макони ношоям нишаста буд ишора кард. пӯст дар баданаш чун садав, чашмонаш бодомии сиёҳ, фарогири андӯҳ буданд. ӯ беҳад фатон буд. ҳине ба ӯ дида духтам. чунин эҳсосе маро фаро гирифт ки ин зан дар раванди тағйирёбӣ қарор дорад. пас ба кадбону пичироз задам то дигаре нафаҳмад. ин духтари хуб аст ва рӯзе ба сафари маънавӣ барои дарёфти худованд хоҳад баромад. тақдир чунин афтода ки ӯ ин маконро бояд тарк намояд. вақте он рӯз фаро расад, кӯшиши маъни ӯро накун. ӯ аз ҳайронӣ лаҳзаи карах шуда пасон дод зад. чӣ? дигар кор надорӣ? касе ба ман фармон дода наметавонад ки бо духтарҳоям чӣ гуна рафтор намоям. хубаш аз ин ҷо рав. набошад калаи шағолро ҷиғ мезанам. инаш боз кист? бовар кун, инро надонистанад беҳтар, таъкид дошт хуносо ва барои тасдиқи суханҳояш ҷонибам бо ангушт таҳдид намуд. номи ношиносро шунида як қад паридам, лек тарс ба тезӣ гузашт. хайр, майлаш меравам, гуфтам ман. лекин ман боз меоям. вақте маро дубора инҷо дида монӣ, ҳайрон нашав. ман аз он дарвешони порсо нестам ки тамоми умр миёни худро болои ҷойнамоз қат созам. ҳарчанд чашму қалбашон барои олами беруна пӯшидааст, онҳо қуръонро сатҳӣ қироат намуданд. ман бошам миёни рустаниҳои шукуфон ва паррандаҳои дар парвоз қироат кардаам. ман қуръони зиндаро ки дар ботини одамӣ нуҳуфтааст хондаам. гуфтан мехоҳӣ ки ботини одамонро хонда мебароӣ? эҳ, чӣ сафсатаҳое мебофӣ, а? кӯтоҳ хандид ӯ. ҳар як инсон чун китоби кушода аст. ҳар яки мо мисли қуръони равон. дарёфти офаридгор дар дили ҳар яки мо вогузошта шудааст. хоҳ дили зани бероҳа бошад, хоҳ дили ориф. муҳаббат дар замири ҳар кас пас аз тавлидёбӣ мавҷуд аст ва ташнаи кушодашавист. дар ин хусус яке аз 40 дастурҳо қисса мекунад. тамоми коинот дар як мавҷудоти одамӣ, яъне ту хулоса меёбад. ҳама чизе ки дар атрофат мебинӣ бо иловаи он чизҳои бароят номақбул, ҳамчунин ашхоси бад дидаву нафрат доштаат аз ягон ваҷҳ дар ботинат мавҷуданд. аз ин хотир шайтонро дар берун маҷӯй. иблис дохили мо нуҳуфтааст. агар ту худро барҳақ дарк созӣ, тарафҳои равшану торики худро дида бароӣ, пас шакли беҳтарини худфаҳмишро соҳиб мегардӣ. дар ин маврид одам хоҳ мард бошад, хоҳ зан,
او آفریدگار را درک می سازد. دستانش را به قفس سینه چنبر نموده خناسا خود را به پیش یازاند و با تهدید به من دیده دوخت. درویشی به فاحشه ها تعلیم دهنده، آگاه میکنم به تو اجازت نمیدهم کسی را اینجا با سفسطه هایت سرگرنگ سازی. خوبش از اینجا دور باش، وگرنه قسم به نام خداوند کله شغال زبانی درازت را کنده میپرتاید و من آن را با شوق میخورم. ایلا نوردگемптن 28 مای سال 2008. وقتهای آخر ایلا از خواب مایوسانه بیدار میگردید. خود را طوری حس میکرد که گویا در حیات خود به مرحله رسیده است، به آن تیار نیست. در حالی در آشخانه قهوه آماده میشد، از غلدان میز روی خط کارهایش را برآورده دوباره آن را از نظر گذراند. 10 کاری که میبایست به جا آورد تا دم به 40 سالگی نرسیدم. وقت گذرانی خویش را به ترتیب باید آورد. باز هم فعالتر شده وقت را نباید بیهوده گذراند. هفته‌نامه نو خرید. اجرا شده است. به طعام مینرال ها و پیشگیر کننده ها از ویرانشوی اضافه کرد. اجرا شده است. درباره آژنگ ها فکر کرد. هر گونه جوهر را سنجیده و از کرم نو لوریال استفاده نمود. اجرا شده است. زردیواری ها عوض بالش و رستنی های نو باید خرید. اجرا شده است. حیات خویش، ارزش های حیاتی و نقطه نظر خویش را قدر باید کرد. اجرا شده است. از نامگوی گوشت را خارج برای هر هفته نامگوی طعام های بالذات آماده باید ساخت. به بدن خویش بیشتر دقت دادن لازم. نیم کالا اجرا شده است. شعرهای رومی را باید خواند. اجرا شده است. کودکان را به باغ کودکانه برودوی باید برد. اجرا شده است. کتاب طعامپزی را ترتیب باید داد. اجرا نشده است. قلب خود را برای محبت باز گشاد. ایلا راست ایستاده نمی جنبید. نگاهش را به قسمت دهم روی خط خود دوخته بود. وی حتی صرف هم رفته نمی توانست که هنگام نوشتن این نقطه چی را در نظر داشت. در خصوص کی فکر داشت؟ از افتش تأثیر شیرک شیرین است. به چی را زد وی؟ گویا خود به خود شهر می داده باشد. وقتی آخر خود را بیشتر سرگرم اندیشه درباره محبت دریافت می کرد. عزیزی مهربان، امروز مولودی من است. مرا احساس فرا گرفته است که گویا من به کدام حدی رسیدم. میگویند که 40 سالگی لحظه مهمی در حیات است، خصوصا برای زنان. باز میگویند که 40 این 30 60 دوباره 40 محسوب می‌یابد. لیک به اندیشه من این گپی بیهوده است. من گفتن میخواهم که کی رو فریب میدهیم؟ 40 یعنی 40 است. با پندارم چیزی برایم علاوه شده است. دانش و خیرات و البته آژنگ و مویهای سفید. در روزهای مولود دائما خود را خوشبخت می حسابیدم. این پگاه باشد با روح گرفته و سوالهای دشوار برای آدمی که هنوز قهوه صبحانه‌اش را ننوشیده است بیدار شدم. خود حیرانم با آن حیاتی که تا امروز زیستم ادامه بخشم یا نه، و ترسیدم مبادا ها یا نه به نتیجه های یگانه ناخوش آورده رسانم. شاید همین است پاسخ به سوال من. خوش باشید ایلا. ایلوه عذر که نامه چندان خوش نیست. نمیدونم از چه سبب امروز هرزگویی دارم. گویا یگان سبب نیست غیر آن که به 40 قدم نهادم. شاید این آن است که بحرانی میان سالی نام میبرند. الهی مهربان، مولود مبارک. 40 سال بهترین سن و سال هم برای مرد و هم برای زن محسوب می‌یابد. به شما معلوم است که به پنداری صوفیان رقم 40 رمز گذشتن به سطح باز هم بلند بیداری معنوی است. وقتی ما عزاداریم، عزاداری 40 روز ادامه می‌یابد. وقتی طفل تولید می‌یابد، با وی 40 روز لازم است که حیات نو را از خود نماید. وقتی ما عاشق می‌شویم، لازم است منتظر شویم تا احساس خویش را درک نماییم. آبخیزی 40 روز ادامه یافت. وقتی آب
ҳаёти пешинаро алангор кард, ҳамаи бадиҳоро шуста бурд ва ба одамон имкон дод кӯшиши дуюм намоянд. дар тасаввуфи исломӣ 40 зина байни бандаи худованд мавҷуд аст. исо алайҳиссалом муддати 40 шабона рӯз ба биёбон рафт. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам 40 сол дошт ки барояш башорат барои паёнбарӣ нозил гашт. будо 40 рӯз зери дарахти фарк ба ибодат машғул буд. дар бораи 40 дастури шамс ҳоҷати гап нест. шумо дар 40 солагӣ кори нав гирифтед. ин оғози ҳаёти нав аст. ҳамин тавр бар марҳилаи хуби ҳаётӣ расидед. шуморо табрик мегӯям. ва аз он ки калонсол шудед, беҳуда зиқ нашавед. ҳеҷ гуна ожангу мӯйҳои сафед ба рақами 40 таъсир расонда наметавонанд. хуш бошед азиз.